салом дӯстон, хушомадед ба канали Некатоп. Тамошобинони гиромӣ, чӣ тавре ки шумо медонед, дар YouTube ва умуман дар интернет видеоҳои пур аз паранормальных явления ва ё ин ки призрак мебошад, аммо ҳамаи онҳо ё ягон доғи сафедро нишон медиҳанд призрак гуфта, ё ягон сиёҳӣ ки тамоман бо качествои туфта ба навор гирифта шудааст. Дар замони муосир качествои телефонҳо беҳтару беҳтар шуда истоданд. Ин маънои онро дорад ки бисёри онҳо монтаж мебошанд. Тамошобинони гиромӣ, ман имрӯз ба шумо якчанд видеоҳои даҳшатовареро нишон медиҳам ки бо качествои тоза гирифта шудааст. Дар канал ҳатман обуна шавед ва дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон, агар видео ба шумо писанд омада бошад. Ва дар охири видео ман аз ҳама видеои тарсоварашро мемонам. Рафтем. автори ин видео бо номи Грег вақте ки бобояш мемирад, хонае ки бобояш дар ҷангал таку танҳо сохта буд ба ӯ мерос мемонад. Хоб ин ҷавон ба хона меояд бо мақсаде ки то вақти харидор ёфтан дар он ҷо каме зиндагӣ кунад ва баъдан бифурӯшад. аммо вақте ки шаб ӯ сар ба болин мегузошт, дар беруни ин хона касе гӯё ки қадам мезад ва ғайр аз ин ӯ садоҳои хело аҷоибро мешунид. ва дар рӯз бошад, ҳангоми тафтиши гирду атроф ӯ дар дари худ ин гуна предметҳои чӯбини дастсозро меёбад. Рӯз то рӯз ин гуна предметҳои чӯбин зиёд шудан мегиранд ва шабе ӯ ба хулосае меояд ки ба берун барояд ва бинад ки ин корҳоро кӣ мекунад. ва вақте ки ӯ ба берун мебарояд, ӯ шоҳиди ин ҳодиса мешавад. ин махлуқ ба як зани кал ва бо чашмони кофташуда ба хонаи ӯ назар дошт ва вақте ки ин зан ба худи ӯ бе чашм назар мекард, аллакай хун дар баданаш ях мегардад. дӯстон, албатта ки ман ба ин гуна чизҳо бовар надорам ва мегӯям ки ин ба ҷуз монтаж чизи дигаре нест. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Фикр ва қидеҳоятонро дар комментария интизорам. Ванкувер 3 июли соли 2017. дар вақте ки ба наздикии соҳил шамоли сахт бо абрҳои сиёҳ наздик мешуд, масъулон фаромӯш мекунанд ки ба одамони дар назди соҳил буда хабар диҳанд. яке аз онҳо ин ҳодисаро ба навор мегиранд. Тамошобинони гиромӣ, ба абрҳо хуб аҳамият диҳед ва дар комментария нависед ки шумо чиро мушоҳида кардед. ин махлуқи номаълум ба наздикӣ бо качествои тоза гирифта шудааст моҳи январи соли 2019 ва билохира мо метавонем каму беш бинем ки ин чист. ин видеоро вақте ки бо саги худ дар парки милли Вирҷинияи Амрико сайр мекард ба навор гирифтааст. духтар бо сагчаи худ лаблаби ботлоқ мерафт ва ҳангоме ки ба кӯл менигарад, як махлуқеро мебинад ки шино дорад. ӯ мегӯяд ки ин гуна ҳайвонро бори аввал мебинад. ин ба кадом намуди ҳайвон монанд аст, бардорони гиромӣ, комментария дар хизмати шумост. ду нафар бо камераҳои худ бо мақсади ба навор гирифтани призрак ба яке аз биноҳо меоянд ки сохтмонашонро барҳам дода буданд. сабаби барҳамхӯрии сохтмони ин бино гӯё ки дар он ҷойҳо ҷин бошад ва ҳангоме ки ин ду нафар дохили ин бино мешаванд, дар рӯ барояшон як объекти сиёҳеро мебинанд ки ба онҳо назар дорад ва ин ду нафар аз тарс дарҳол аз он ҷо фирор мекунанд. дӯстони азиз, ба фикри ман ки ин ҳамаш пастанова аст ва ҳатто монтаж ҳам надорад, ҳамашро пешакӣ тайёр диданд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? дар видеои навбатӣ шумо чизеро мебинед ки ҳатто интизораш нестед. аҳолии қисмати шимолии Чили бар он боваранд ки дар чуқуриҳо ва ғорҳои ин кӯҳ як намуди
махлуқе зиндагӣ мекунад, ки гург ва саганд ва рӯзона бошад ба одам мубаддал мегарданд ва шаб бошад боз ҳам табдил ба гург ва бузҳои кӯҳӣ мешаванд. Ба русӣ гӯем оборотни. ва ҳамчун далел ана ин видеоро нишон додаанд. Дӯстони азиз, ба гуфти шумо ин чӣ аст? дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо барнома ба охир мерасад ва пеш аз оне ки бо шумо хайру хуш кунем, ҳатман дар канал подписываться кунед ва дар комментария нависед ки кадоме аз ин видеороликҳо ба шумо бадтаринаш буд ва даҳшатовартаринаш буд. Ман комментариҳои ҳамаи шуморо худам лично мехонам ва ҷавобтон мегардонам. Ва бо шумо буд Некрус. То видеоҳои оянда, хайр.